аксари маоши ман барои хариди маҳсулоти озуқаворӣ сарф мешавад. На продукт питания. Хӯрока намехарам. қисми зиёди маоши шумо ба чӣ сарф мешавад? Як ҷумла. қисми зиёди маоши ма албатта барои хӯрока, барои зиндагии оила. як линчор мегирӣ, мисол сабзи пиёз карчка мегирӣ, қанди сафеду хай бо зурраса камтар гӯшт мегирӣ, мисол кам мехӯрӣ, гӯшта чӣ мекунӣ? баъд масалан бо фарзандода додан дар кор, либос харидан дар кор, хай ҳамин эконом мекунӣ. қисми зиёдаш дар орду руғонаш, шакару ҳамин маҳсулоти хӯрдан. дар ҳамин зиндагӣ, дар хурду хӯрок, дар боғча масалан, дар ҳамин кӯдако, сару либос. Ба худам сарф мекунам, ба фарзандонам сарф мекунам. Хӯрока намехарам, хӯрока шавҳарам мехарад. Ҳама налог, коммунальные услуги шавҳарам метиҳад. Орд, равған, онам чизое ки эҳтиёҷи мардум, чизои вазнинтарашам. маоши ман ҳар қарз гирифтем, дар таъмири хона рафта истодем. На продукт питания. аксари маоши ман барои хариди маҳсулоти озуқаворӣ сарф мешавад. барои харидани мисол орду, нону, равғану, биринҷу. баъд дигар чизо тақсим мекунам. масалан барои либосҳои мавсимӣ дар тобистон ё дар зимистон, барои масалан ман то имсол 2 донишҷӯ доштам. аз ҳар маошам кам сарфа карда барои таҳсил онҳо пардохт мекардам. шукри худо ҳар дуяшон ҳамин соли 2019 хатм карданд ва барои ман андак сабуктар шуд. 700-800 мегирем, вай маош камай. Хай хотя бы 1,5-2,000 бикунан маоша, одамо ба мерасонад. ҳозир тақрибан ман ҳам як 2000 сомонӣ маош мегирам. боз шукри худо ҳамсарам ҳам кор мекунад, дузанда аст. ба кӯмаки ҳамдигар мо рӯзгора пеш мебарем. фарзандон аллакай худашон корманд ҳастанд. он маоше ки ман мегирам ба фарзанди хурдиам мерасад, барои либосаш, барои рӯзгори хона албатта мерасад. барои ман кифоя. даромади моҳона ҳар хел ҳар моҳ мешавад 5000, 8000, 3000. нафақаи ман 700 сомон аст. беш аз 2000 сомонӣ бошад дар он сурат шояд ки каму беш пай мешавад. Минимум надо хотя бы 1500 сомонов, чтобы прожить. Камаш 3000 сомон бошад, ин зиёд. то 1,5-2 боша мерасад.